ассалому алайкум. саломатӣ раҳмати худованд ба ҳамаи шумо хоҳон ҳастам. аллоҳи меҳрабон ин беморие ки имрӯз дар ҷаҳон паҳн шудааст ки бисёре аз бародарони моро бекор кардаасту дар карантин хоб ҳастанд, худованд ин бемориро нест бигардонад. хушо ба ҳоли инсоне ки ин моҳи пурраи файзу баракатро ба покӣ рӯза дошта истодааст. ин моҳи мағфират, моҳи бобаракат, моҳи бахшиши гуноҳ, чӣ моҳи хубе ҳаст. иншоаллоҳ ин моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. рости дӯстони азиз, як бародари исломии мову шумо барои 150 нафар ҷойи кор таъмин карда истодааст ки ойликаш 25 000 рубл ва хурду хӯрок, ҷойи хоб, патент ҳамаш аз шути ҳамин фирма ҳаст. касе ки хоҳишманд аст, касе ки бекор аст, мехоҳад ки кор кунад, ман як ссилка дар зери ана ҳамин видео мегузорам дар канали бародармон Парвиз Тиҷӣ. метавонед дуроин ҳамаша маълумотро бо давҷаву бародар фаҳмондагӣ аст. дар зери комментари ана ҳамон бародар рақамҳои телефонатонро менависен, бародар зангтон мезанад, хай адресо ҳама ҷо макона гуфтагӣ аст. хутон будорин хай бо навора тамошо бикунен барои 150 нафар иншоаллоҳ ки касе ки хай дар карантин хоб аст, дар шаҳри Москва қарор дорад, метавонад ки биравад ина кор аст, иншоаллоҳ кор кардан гирен то карантин буромадан. хай бо карантин ки буромад бинен кортон ки нашед бо ягон ҷой дига кор мекунед, кор ки агар маххултон шуд хай бо даш кор кардан мегиред. ин бародаре ки ҳозир ман сабташро мегузорам, шумо тамошо кунед. иншоаллоҳ бародари исломии мо шумо аз бисёр шахсияти хуб аст, иншоаллоҳ боваринок аст. хутон тамошош кунед, баъдан иншоаллоҳ ки мефаҳмад. салому алайкум. канали акаи садои умед, брати ҷун, дар ҳами як полияда 100-150 одам дар кораи коригар. агар ки чӣ бошад ҳами сайт мепардохти мардум медидан, канали ма да бидурӯянд, ҳами видео мекунам, нишоншо метим, як комментарий ма бинависанд номерошо. дар ходи ки ҳами Дмитрийский 63 дар Москва полия ҳай, 150 одам дар кора. ойликиш 25 000, хурду хӯрок, ҷойи хоб бепул, патент матен ҳамаш бепул аст. хуб бародарои азиз, фаромӯш накунед, ссилка дар зери ана ҳамин навори ма ҳаст. метавонед дохили ана ҳамун ссилка шавед, тамошо кунед. бародар адресҳо ва ҳама ҳамун кора ба шумо мефаҳмонад ва рақамҳои телефонтон дар зери комментари ана ҳамин бародар менависен. и бародар иншоаллоҳ ки ба ҳамагии шумо занг зада ҳамаш бор буда дар ҳамун ҷои кор иншоаллоҳ ки мемонад. ин ҳам барои мову шумо хайр аст. ҳатман ҳамин навора паҳн кунед, то ин ки инсонҳое ки бекор хоб ҳастанд дар шаҳрҳои Москва бохабар шаванду ба ин ҷои кор бираванду кор кунанд. иншоаллоҳ ки хобам дар ин карантин хеле барои мардуме ки ба инҷо шайсагон. ва ҳатман бародарои азиз ҳамин навора паҳн кунед, то ин ки шахсоне ки бекор ҳастанд ҳамин навор ба онҳо бирасад, то онҳо соҳиби кор шаванд. худованд нигаҳбонатон бошад. дар ҳақ мо бо дуо бошед. фаромӯш накунед канали Парвиз Тиҷӣ, ссилка дар зери видео дуроин тамошо кунед, бо хубтар иншоаллоҳ мефаҳмед.